дар ин дарс тарзи илова ва нест кардани сатру сутунҳоро дида мебароем. ҳангоми кор кардан бо ҷадвалҳо баъзан вақт лозим меояд ки ягон сатру сутунро нест ва ё илова кунем. барои иҷрои ин амалҳо мо ба менюи макет даромада аз ин майдон истифода мебарем. масалан, агар мо хоҳем ки баъди сатри зерин боз як-ду сатри нав пайдо кунем, барои ин нишонаи вставить снизуро пахш мекунем. чӣ ки мебинед, сатри нав гузошта шуд. агар бори дигар пахш кунем, боз гузошта мешавад. агар ба мо лозим бошад ки мисол дар байни катакчаҳои номуносаб ва соли таваллуд боз як катакчаи дигарро илова кунем, барои ин курсорро дар катакчаи номуносаб гузошта нишонаи вставить справаро пахш мекунем ва мебинем ки як бахши дигар гузошта мешавад. барои нест кардан бошад, курсорро дар сатру сутуни зарурӣ гузошта нишонаи удалениро пахш мекунем ва вобаста аз он ки мо чиро нест кардан мехоҳем, варианти заруриро интихоб мекунем. масалан, барои нест кардани сутун аз нишонаи удалит столбси истифода мебарем ва барои нест кардани сатрҳо бошад аз нишонаи удалит строки. биёед барои мисол нишонаи зеринро нест мекунем. барои ин курсорро дар сутуни зерин гузошта бахши удалит столбсиро интихоб мекунем. чӣ ки мебинед, сутуни мазкур нест шуд. инчунин мо аз ин ҷо метавонем худи таблица яъне ҷадвалро нест кунем. хуб, мавзӯи ҷадвалҳо дар ин ҷо ба охир мерасад ва дар охир як амалиёти дигаре ки дар ҷадвалҳо истифода мешавад дида мебароем. ин амал навиштани матнҳо аз боло ба поён мебошад, яъне ҳангоме ки мо матнро менависем, он аз чап ба рост меравад. агар ба мо лозим бошад ки аз боло ба поён ва ё ин ки аз поё ба болон матни мо ҷойгир шавад, он гоҳ курсорро дар катакчаи зарурӣ гузошта тугмаи рости мушакро пахш мекунем ва аз меню бахши направлени текстро интихоб мекунем. дар ин ҷо мо метавонем варианти аз поён ба боло ва ё аз боло ба поён ё ин ки аз чап ба ростро интихоб кунем. хуб, биёед барои мисол мо аз боло ба поёнро интихоб мекунем ва тугмаи окро пахш мекунем. чӣ ки мебинем, номуносаб аз боло ба поён навишта шудааст. биёед бори дигар тағйир медиҳем ва шакли онро ба мисли пештара бармегардонем. хуб, саломат бошед то дарси дигар.